Даврони соҳибистиқлолӣ барои кулли мардуми шарифи Тоҷикистон давраи саъю кӯшиши ватандӯстона ва заҳмату талошҳои созанда буда, ба хотири ҳифзи истиқлолияту озодии Тоҷикистон, пешрафти давлат ва ободии ватан корҳои созандагию бунёдкорӣ бо маром идома доранд. Бо қомат афрохтани корхонаҳои хурду бузурги истеҳсолӣ, марказҳои хизматрасонию маишӣ, коллеҷ, бунгоҳу муассисаҳои тиббӣ ва марказҳои саломатӣ, симои ҷамоати деҳоти Кангурти ноҳияи Темурмалик рӯз то рӯз ободу зебо гардида истодааст. Дар доираи таҷлили 35-умин солгарди истиқлолияти давлатии кишвар тибқи нақша зиёда аз 30 иншооти таъиноти гуногун ба нақша гирифта шуда, қисмати зиёди онҳо мавриди истифодабарӣ қарор ёфтааст, ки чандин нафар сокинони корҷӯй бо ҷойҳои кори доимӣ таъмин мебошанд. Дар баробари дигар иншооти таъиноти гуногун дар маркази ҷамоати деҳоти мазкур сохтмони варзишгоҳ ба роҳ монда шудааст. Варзишгоҳ аз тарафи муассисаи давлатии дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷамъияти саҳомии кушодаи пажӯҳишгоҳи илмӣ ва лоиҳакашию ҷустуҷӯи Саниосп лоиҳаи ангоравии сохтмони варзишгоҳ барои 5880 ҷой роҳандозӣ гардидааст, ки сохтмончиён бо масолеҳи сохтмонӣ таъмин мебошанд. Шароит дар ин иншооти ҷашнӣ хуб ба роҳ монда шуда, сохтмончиён бо маоши хуб ва хӯроки гарм таъминанд. Баъди ба анҷом расондани корҳои сохтмонӣ ва ба истифода додани варзишгоҳи замонавӣ, ихлосмандони варзиш ба варзиш машғул шуда, умед аст, ки дар бозиҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ширкат варзида, шарафи варзиш ва парчамбардори Тоҷикистони азизи хеш хоҳанд шуд. Корҳои ободонию созандагӣ аз ҷониби соҳибкорон, шахсони саховатпеша, мақомоти маҳаллӣ идома дошта, ҷаҳду талош доранд, ки ҷашни давлатиро бо дастовардҳои арзандаи меҳнатӣ сазовор истиқбол гиранд.